салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва мошин ва як трактор мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестед, подписатсия кунед, лайк монед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сума. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, яккомнатала квартира дар 2 этаж қарор дорад. 33 метр квадрат нархаш бошад. 140,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. ремонти хуб дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак мошини фурӯшӣ дар шаҳри Екатеринбург, мошин Chevrolet Lanos, соли барои 16008, сӯзишвориш бошад бензин газ, евро 4, мотор бошад 1.5, коробка механик. мошин алиша меша бо мошини дар Тоҷикистон буда. нархи мошин 135,000 рубл мебошад. боз савдо мешавад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби мошин маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак трактори фурӯшӣ бо присеб ва мини комбайник дар шаҳри Кӯлоб. трактор 100% ҳастак. комплект фурӯхта мешавад бо нархи арзон 35,000 сомонӣ бо савдо мешавад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби трактор маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, повороти Ленинград, яккомнатала квартира дар 6 этаж қарор дорад. 46 метр квадрат нархаш бошад. 188,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, яккомнатала квартира дар 1 этаж қарор дорад. 38 метр квадрат нархаш бошад. 153,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.